баъзе бародарода интерес нишидагиай сохти даҳани ма бародаро клияки ма намҷа мисол баромадагиай баромадагиай и сози ки ҳозир ма гап задаистам бо чикор кардаистам ва вобшим ягон фикр накунем ба фикри ма ки ягон минусам нестай шумо дар видеоро тамошо кунен информация бигирен айхтон даҳани ма чӣ хеле нестай ма фикрам ки ӯ қадар важниам нестай ҳозир ма чӣ мекунам мумкин овозаш дар микрофон мея намея номаълуме бошин инҷа баромадагиай бародаро занои танфурӯш доштанаш актив набоша мисол дар уҷа чӣ хел бигум нишон метаҳанд ки чӣ гуна бояд алоқаи ҷинсӣ кунӣ. Бародарам ассалому алайкум, хуш омадем ба канали Эсим Шарипов ва имрӯз ма тасмим гирифтам ки видеоя камтарак информатив нашава, на тарснок, на хандовар. ва дӯсто пеша видеоро давом дан як канал дар мо муроҷиат кард барои дастгирӣ кардан. Номи канал Любойч ТВ. И каналам конкурс дора бародар. Ссилкаи канал дар подсказка ва дар описионияи видео аст. ҳатман бидурои хабар бигирен. Мисол худтон бинен бо эфир мекуна. В общем хеле призо мондагиа бародаро дар уҷа мошинам аст, телефонам аст. В общем бародар аниқтараш поли маълумота дар канали худаш бидурои бинен эфир мекуна. Мисол видео ам дора. Салому алайкум бародаро, хуш омадем ба канали Любойч ТВ. Ман Ҷафаров Ҷаҳонгир. Дар канали мо конкурс рафта дар конкурси мо зиёда аз 100 приз мебошад. Вас конкурсе ки дар канали мо рафтаиста маълумоти пурраша касе ки намедона дар охири видео ма ҳатман мегум. Ва ссилкае ки дар комментарияи видео закрепит кардага, агар ки например дар пеш бои конра, агар ту бутони угадат карда дар ҳамин бои ки ғолиб мешава, метавони дар бурди во сум кор кунӣ. Ссилка дар комментария закрепит кардага. Ҳиндустон бародаро, якчанд факто, якчанд рафторои ма дар видео мегум ки бисёри одамо и хел фикр намекардан умуман дар бораи Ҳиндустон. Ай чӣ хотир? Ай хотири бародаро, бале, киноҳо. Яъне ки фактое ки дар видео шумо мебинед асобина дахл дорад дар корҳои оилавӣ, кору рафтори оилавӣ. Фаҳмиден ма чиро дар назар дорам ва рафтори зан нисбати мард, рафтори мард нисбати зан чӣ гуна аст. Дар ин бора гап мезанем. Албатта ки ягон давлат баробар намешавад ба традитсия, яъне ки расму оинои Ҳиндустон ва ба гуногун будани ӯ. Дар Ҳиндустон корбори ҷинсӣ вақти аввал ҳамчун наука ва искусство ҳисобида мешуд ва ҳамчун наука, яъне ки як илм ура меомӯзанд, таҳқиқот мегзаронанд. Тасаввур карда метавонед шумо кори ҷинсиро таҳқиқот мегзаронанд. Мисол одамо агар дар ягон соҳаи инженерия ягон кори дигар агар таҳқиқот мегзаронанд, ё и кор барои чӣ? Ҳозир шумо мефаҳмед. Изучат мекунанд ва дар практика истифода мекунанд. Албатта ки одам зебогӣ дорад, зебогӣ мешавад зоҳиран ва мешавад ботинан. Ва албатта ки ҳамаи мо пешай ҳама якм одама мисол суҳбат нокарда ҳечам нафаҳмида зебогӣ ёки уродливисти зоҳирша мебинем ва ботинша дидан хеле қийтарак аст. Дар Ҳиндустон ечира қадр мекунанд. Мисол пешай зебогии зоҳирӣ зебогии ботинира. Ман фикр мекунам ки на танҳо бояд дар Ҳиндустон фақат ира қадр кунанд, ҳар як одам бояд ира қадр кунад. Мисол одами намуд қати ба зеб дурунш пусидагӣ кирад дар кора ва ай ҷиҳат ай тарзи таълимшон мисол ай кӯдакӣ духтарода нисбати ҳамин хел кор строго меояд. Зана духтара хафа кардан, шаъни ӯра паст задан дар Ҳиндустон и преступление ҳисоб мешавад ва марде ки хоҳарша, апаша, модарша мисол ягон зани наздикша агар шаъни ӯра поймол кардагӣ бошанд, ӯ наказат мекунад одама, қасд мегирад. Так что иҷаш дар кино тугурӣ меяд, ҷое ки мебинем гудак майдака мисол ягон апаша очаша ягон кас ягон гапи нито мега, рӯи одам ай пеш намерава, калон мешава, ҳама кораи партия айдими одам мешава, то ки бирав ӯро обратно як чапалоқи дига бизана. И корш ростай. Ва як чиз дигаш ки зане ки дар ҳолати касали занонай, уда мумкин нестай ки корои хонара кунад. Ҳозир бисёриҳо фикр кунанд ки мумкин ai ҳисоби дилсӯзишон. Не. Дар Ҳиндустон агар зан бемори занона боша, чизое ки ӯ мераса ба ӯ ҳаром ҳисобида мешавад. Ҳамин хотир ӯра яъне ки ай кор озод не, ура запретид мекунанд корро кунанд. Ва албатта ки иш ҳамчун мисол қонунҳои динии мо, мисол дар ислом ҳам мумкин нестае ки духтар пешаи никоҳ, яъне ки пешаи ба шавҳар баромаданаш бо мард алоқа кунад. И кор дар Ҳиндустон ҳам дуруст нестае ва преступление ҳисоб мешавад. Духтаре ки ҳамин кора кард, ӯра муҷозот мекунад. Яъне ки нисбати мардо и қонун пешбинӣ шидагӣ нестае. Ва фикрам ки
ин қонуна марду нависондагианд. Занак бояд ки ҳама талабот ва хоҳишҳои марда иҷро кунад ва уда верный боша, яъне ки в общем направо налево наравад. Ва дар Ҳиндустон ин факт шози гуфтам ку чизое ки одамо дар борашон хеле фикр намекунанд, ҳама хеле. Мисол дар кино мо агар бинем ҳама ишқу любов маркофу ҳам хеле короче. Ягон кино ма надидам ки уҷада як танис, як любов набошад. А дар ин гап шумо чӣ мегӯед ки дар Ҳиндустон ба ошиқӣ ба шавҳар баромадан ира хеле хуб принимат намекунанд. Не ки хай ҳастай, ҳама ҷуда иша фактае ки мисол халқ чӣ хел принимат мекунад, иш дигар бо одамо кори худшона мекунанд. Но ира хеле хуб қабул намекунанд. Мисол хези бугӯй ма дӯст доштам ошиқӣ кардем, гирифтем, ҳама таъриф намекунанд. Яъне ки ира хуб принимат намекунанд. Ва дар оҷа ҳисобида мешавад ки иш баъди хонадор шидан меояд. Ва бародаро ай ҳама да ҷои намедонам и аҷоиб мешавад ё ки ғайриёдӣ метова. Ма бародаро погиза хеле грубай баъд намегӯям, худтон бифаҳмед, коре ки байни зану мард рух метаҳад и мисли як муҳориба ворӣ мешавад ки дар он муҳориба мард активнияй, яъне ки бисёр ҷасурат нишон метаҳад, а зан боша зиддият нишон метаҳад. Яъне ки хай ба гуфти химон ноз биз мекунад да, хатя зани худша, мисол ӯ бояд ҳамохе кунад, а мард бояд ки актив набоша. Мисол дар оҷа чӣ хе бугум? Хе фаҳмидем. Яъне ки барои психикаи мард муҳимае ки ҷасурии худша, бақувватии худша нишон буда. А дар зан зиддияти худша. Ҳатто ки зану мардам ҳастанд, не ки бояд ки психикаи зан ҳаме хеле боша ки бояд рад кунад хеле кора. Но чӣ хе бугум, ака конкретни рад намекунад, ака мисол коршо намекунад, но ҳаме хел ҳаракат бояд ки нишон буда. Ман фикр мекунам ки фаҳмидем. Ва бародаро чӣ хеле ки ман гуфтам чӣ қадар строгия аввалда ба ман шуморо гуфтам ки ҳозир ман як чанд факт дигара мегӯям ки бо ёра вообще тағйир метаҳад. Гап дар ин ҷое ки чӣ хеле мо аввалда гуфтем қадар строги меояд, чӣ меояд, не ки байни зан духтару бача, мисол зану мард рафиқӣ ҳаст, хатя байни зану мард вуҷуд надорад дӯстӣ, мисол ошногӣ дар уҷа ҳастай ва дуруст ҳисобида мешавад ки агар зану мард ё ки духтару бачае ки байншон ошногӣ доранд, якдигарша бубусад ва во ҳисоб мекунанд ки и дӯстира нишон метаҳад. Ба фикри шумо дуруста ё не? Ба фикри ма боша. Зан ҳамчун қувваи аввал ҳисобида мешавад, сабаби ба дунё омадани як фарди дига мешавад. Ва мард боша ҳамчун худо ҳисобида мешавад барои зан. Ва анаки бародари қадар таърифе ки мо кардем, ҳозир як фактира мегӯм ки бо мозги шумора мешканад. Интересно будани ин мавзӯъ дар анамияй. Анам қадар таъриф ки мо кардем дар Ҳиндустон 6 миллион зан зиёд ба корҳои бошим танфурӯшӣ машғуланд. Ҳиндустон ай ҷиҳаташ чемпион ай дар байни ҷаҳон, ҷои якума мегирад ай ҷиҳати занои танфурӯш доштанаш. Яъне ки доштанаш не бисёр буданаш. Ва дар уҷа ман фикр мекунам на танҳо дар уҷа, дар ҳама ҷо ҳам хеле аста, бо дар уҷа бо яъне ки ай ҷиҳаташ сахтара кард ки одамо табақа қати ҷидо мешаванд. Одамое ки ай табақаҳои болоанд, увода қатъиян маънае ки бо духтарое ки ай табақаи поёнай алоқамандӣ кунанд. Гарчанде ки дар Ҳиндустон проститутсия запрещено, яъне ки қонун иҷозат намета, не ки одаме ки ҳами кор да заниматься мекунад, зазорна нестай. Як факти дига бародаро дар бораи Камасутра ки Ҳиндустон баровардагиаша. Бале бародаро, касе ки намедонист аллакай медонед. Ва чизое ки дар уҷа нависондагиа пешбинишидагиа танҳо барои гарчанде ки дар иҷа проститутсия мақсад бисёрай, барои ӯ хеле рафторо нест, танҳо барои байни зану шавҳария. Чизе ки дар ҳамон китоб ҳаст и барои зану шавҳар пешбинишидагиа. Чӣ хеле ки мо гуфтем зебогии зоҳирӣ доранд, зебогии духовнӣ мақсад дурунӣ. Ва ё фикр мекунанд ки маҳз дар анами ҳолат одамо ҳис мекунанд зебогии ботиншона, маҳз дар анами ҳолат ҳис мекунанд ва метавонанд ки як ҷоя шаванд. Готу як ҷашни хеле ғайриоддия. Ай чӣ хотир ғайриоддия? Мурия як племяе ҳастае ки хеле дур дар ҷангалҳои Ҳиндустон зиндагӣ мекунанд, дар региони Чхатисхарс. Дар ин племя як
ҳама хеле расм астай, расми хеле аҷоиб бо номи гатул. ин иди астае ки дар вақти ҷашн гирифтани ҳамин ид одамои калон майдора ёд метан сурудхонира, рақсидана. ози бисёре фикр мекунанд хебачи куҷои интересние, ҳамаи хеле ёд метад. Не, ҳама ёд наметавад. сеимша нагуфтам. нишон метаҳанд ки чӣ гуна бояд алоқаи ҷинсӣ кунӣ. шаб мешава, вобшин бародаро короче сар мешава. махсус нӯшокӣ ҳастай, духтаро мехӯранд. ҳар гуна партнёр барои вобшин ёд гирифтани ҳамин кор ба худшон интихоб мекунанд. и дарсе яка буда короче. ва нӯшокие ки гуфтум мехӯранд контрацептива, яъне ки барои зидди ҳомила шидана. мабодо агар ки ҳамин нӯшокӣ рафту кор накард, духтар ҳомила шид, деревня ӯ гудака усанавид мекунад, яъне ки бачахон ёки духтархон мегиранд. ай чӣ хотир? ай хотире ки падари ӯ кияй ира фаҳмидан номумкин ай. ай чӣ хотир? якин ки дар уҷа як племияй худи мисол шаҳри ҳиндустон нест, ай уҷа анализ денка пенка ягон чӣ карда наметавонӣ. ва дуюм ки ну ҳамешам худшам ба фикрам якум сабаб воришид, яъне ки ай чӣ хотир ура намешава ёфта ки бисёр ай ман ихе гуфтум барои чӣ гуфтум ки уҷа як каса интихоб намекунад духтар. в общем полный. яъне када комментария бигӯен ки эй братан мо хумониро медонистем. фикр ақидатона бордоро дар комментария бинависен. агар ҳамихе фактҳои интересни аз ҳар гӯшаи ҷаҳон шумода интересни боша, фактҳои интересни шумода, короче ҳамихе фактҳои аҷоиб шумода интересни, короче ҳардуши маношид, в общем ҳамихе чизо шумода интересни боша бинависен. ва дар ҳамин темаҳо ҳозир бисёр информатсиё ҳастай, просто ҳамаё дар як видео ҷо намешавад. бинависен дар комментария, видеоро дар куҷо ҳастем поделиться кунед, бинем просмотрш соз боша, дальше ҳамихе чизои интересни мекунем. бо ҳамада хайр, то видеоҳои оянда. ва бардоро мегзарем ба конкурс. касе ки намедона ози ман мефаҳмонум ва пешакӣ мегум бардоро пеша информатсияро дар бораи конкурс гуфтан ки ҳар кас ҳар чӣ менависад бардоро и конкурс ихтиёрия. мисол дар канали мо чун ҳар вақта видео рафтаеста ва параллелна конкурс рафтаеста. касе ки ҷаланка дора, хоҳиш дора, метавона иштирок кунад дар конкурс. касе ки намехоҳад, метавона иштирок накунад. конкурс ихтиёрия. касе ки иштирок мекунад, интизор мешава аканчани конкурс, яъне ки покиза мо билетҳоро буд кардем, баъд розигириш сар мешавад. ва бардоро пешаи билета харидан як решени конкретни да биен ки мақсад ҳамон қадар ғайрати дорӣ ки 590 рубла мақсад рисковат кунӣ. барои чӣ гуфтаи самаи гапа ки билет возврат намешавад. мисол конкурс агар дарозам бикаша, калтам бикаша, фарқ надорад, билет возврат намешавад. яъне ки билета харида интизор мешай охири билетҳоро мо буд кардем, розигириша сар мекунем. иш муҳимай бародаро. нархи билет 590 рублай. як одам чанд билете ки мехоҳад метавона бихара. дар конкурс чӣ иштирок мекунанд? Mercedes Сечка, як Opel Astra F Sedan, як Daewoo Lanos, як квадрокоптер Phantom C профессионал, 10 телефони Samsung Galaxy A50. 3000 билет ҳай, як билет 590 рубл месай. як одам метавона ки чанд таи фораша бихара, фарқ надорад. тарзи иштирок кардан, яъне харидани билет чӣ гунае? номерое ки дар рӯи экран дестен, номерои картаи Сбербанк. шумо чанд билете ки мехоҳем бихарен, ҳисоб мекунен. общий суммаш мисол 1 та харидани бошен 590 рубл, мисол 10 та харидани бошен, ҳисоб мекунам ки чанд общий сумми билетотона дар ҳамин карта мегзаронен. чекша скриншот, яъне ки сурат мегирен. номерои телефоне ки дестен дора Telegram, WhatsApp. сума гузарондани суми билета чекша дар ҳамин номер роӣ мекунен. баъди чека роӣ кардан дар поёнаш менависен ки билет ба номи ки бояд оформид шавад, ному фамилияи ҳамон одам ва рақами телефонтон. ай ӯ тараф билета шумода метаҳанд, яъне ки дар билет нависондагиан ному фамилияи шумо, рақами телефонтон ва номери билеттон. шумо интизор мешен буд кардани билетҳоро ва тамом шумо иштирокчии конкурсен. вақти билетҳо покиза буд шид, конкурса розигират мекунем. дар насибтон боша соҳиби ягон таи ҳамин призо ин хе бардоро. ва як чиз дига бардоро, вақте ки шумо чека роӣ мекунед, мумкин ки шумо да дертар ҷавоб бутан. барое ки мисол одаме ки билет менависа, рӯзона ӯ ҳам блогера, съёмка дора, як кори зиндагиш, як чиз дигаша дора, мумкин ки дертар ҷавобша бигардона. шумо да алахон нашен, ташвиш накашен, бе ягон чи думбадум зангаватш накунед. чека роӣ карде, ном фамилията роӣ карде, интизорша ҳатман рақами билета дата мета. видеои нава интизор мешем. ҳамада хайр, то видеоҳои оянда.